имрӯз на танҳо шабакаҳои иҷтимоӣ бештар аз ҳама дар бораи вируси корона ҳарф заданд, балки расонаҳо ҳам матолиби зиёде дар ин бора нашр карданд. хабари марги чанд нафар, сафари намояндагони созмони ҷаҳонии беҳдошт ва муроҷиат ба раис ҷумҳур аз мавзӯъҳои аслии расонаҳо дар 1 май буданд. ахбор хабар дод Илҳом Сарабеков, собиқ қаҳрамони Осиё дар гӯштини самбо, шаби 29 ва 30 апрел дар бемористони Истиқлоли шаҳри Душанбе дар синни 44 солагӣ вафот кард. Табибон ба наздиконаш илтиҳоби шушро сабаби марги паҳлавони шинохтаи тоҷик номиданд. ҷанозаи Илҳом Сарабековро аз мошини ёрии таъҷилӣ нафуроварда намози ҷаноза карда ва сипас бо ҳамон мошин барои дафн бурданд. паём аз гуфтугӯи Мустақими Муҳиддин Кабирӣ, раиси Паймони Миллии Тоҷикистон, бо мардум дар робита ба эътирофи ҳукумат бар вуҷуди коронавирус навишт. Кабирӣ дар пахши Мустақим, ки шоми 30 апрел баргузор шуд, таъкид кард: он чи дар Тоҷикистон рух дод, ин як ҷинояте буд дар сатҳи давлату миллат ва ҷинояти андак нест. Ин ҷинояте буд, ки ҷинояткори асосияш як нафар аст, ки он ҳам президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон мебошад. ӯ гуфт: мо набояд иҷоза бидиҳем боз як ҷиноятро ба дигарон нисбат диҳанд ва Раҳмонро наҷотдиҳандаи миллат ба тасвир оваранд. радио Озодӣ гузориш дод бархе аз сокинони шаҳри Кӯлоб аз он нигаронанд, ки кӯчаву хиёбон ва маҳалҳои зисти мардум дезинфексия ва ё поккорӣ нашудааст, дар ҳоле ки ба гуфтаи онҳо мақомот вуҷуди коронавируси навро дар кишвар тасдиқ карда ба чораҳои пешгирӣ аз густариши он дастур додаанд. сайти Маркази таҳлили Осиёи Марказӣ бо истинод ба мудири яке аз беморхонаҳои вилояти Суғд хабар дод, ки дар арафаи сафари намояндагони Созмони ҷаҳонии беҳдошт, табибон беморонеро, ки таб надоранд, ба хонаҳояшон мефиристанд. ин табиб гуфтааст: моро бо таҳдиди рондан аз кор маҷбур мекунанд муҳлати карантинашон тамом нашуда беморонро ҷавоб диҳем. онҳо метавонанд дигаронро сироят созанд. шунидам, ки фармони вазири тандурустӣ будааст. сайти New Reporter гузориши муфассале аз пинҳонкории мақомот дар бораи вируси корона, фишори онҳо болои рӯзноманигорон ва омори гирифторону ҷонбохтагон дар Тоҷикистонро нашр кард. дар ин гузориш ба духӯрагиҳо дар амалкарди мақомот таваҷҷӯҳ шудааст. Азия Плюс иттилоъ дод, ки Бонки Миллии Тоҷикистон овозаҳо дар бораи дар бемористон бистарӣ шудани муовини аввали раиси Бонки Миллии Тоҷикистон Ҷамолиддин Нуралиевро рад кард. Ҷамолиддин Нуралиев айни замон дар утоқи корияш қарор дошта, вазъи солимияш хуб аст, гуфтаанд ба Азия Плюс аз хадамоти матбуоти Бонки Миллӣ. овозаҳо дар бораи аз коронавирус сироят ёфтани ӯ асоси воқеӣ надоранд. дар фейсбук саҳифаи махсуси вобаста ба вируси корона бо номи COVID-19 Тоҷикистон боз шуд. дар ин саҳифа ахбори вобаста ба беморӣ, омор ва маслиҳати табибон нашр мешавад. раёсати кофтукови ҷиноии вазорати корҳои дохилӣ дар саҳифаи фейсбукиаш навишт, ки Саидзода Шохрӯҳ Абдуфатто, сардори ин раёсат, дар беморхона бистарӣ нашудааст. бо мақсади эҳтиётӣ дар гӯшанишинии хона ҷойгир аст. сабаб шамол хӯрдан мебошад. мо аз шумо хоҳиш мекунем, ки ба манбаъҳои беэътимод бовар накунед ва вобаста аз имконият аз хона берун набароед, омадааст дар баёния. ахбор иттилоъ дод субҳи 1 май дар шаҳри Кӯлоб ҷанозаи ҳоҷӣ Абдуҷаббор, сокини кӯчаи Чармгарон ва як соҳибкори шинохта дар ин минтақаро ба хок супориданд. намози ҷанозаи ҳоҷӣ Абдуҷаббор ба сабаби аз пневмония вафот кардани ӯ дар қабристон бо имоматии ҳоҷӣ Мирзо доир шудааст. паём зери рубрикаи нома ба пешво номаи пурсӯзи нафақахӯр Исломиддин Содировро нашр кард, ки дар он ӯ Эмомалӣ Раҳмонро ба пинҳон доштани вирус ба хотири вазифаи нави писараш Рустами Эмомалӣ, фирор аз мушкилоти короно ҳамроҳи хонаводааш ва чанд ҷинояти дигар айбдор карда, аз ӯ талаби истеъфо кардааст.
бонки ҷаҳонӣ дар доираи лоиҳаи кӯмаки фаврӣ ба тоҷикистон барои мубориза бо бемории covid-19 сценарии эҳтимолии густариши вирус ва шумораи тахминии беморон ва қурбониёнро муайян кард. бино ба пешбинии ин бонк ки се сценарии эҳтимоли густариши вирусро баррасӣ кардааст, дар тоҷикистон мумкин аст аз 70 000 то 230 000 нафар ба коронавирус гирифтор шуда, имкон дорад аз 6536 нафар то 21025 нафар фавтанд. радио озодӣ бо истинод ба мактуби бонки ҷаҳонӣ навишт. мувофиқи барнома аз 11.3 миллион долларе ки бонки ҷаҳонӣ ҷудо кардааст, 6.3 миллион доллар барои боло бардоштани зарфияти табобати сареъ дар бемористонҳо аз ҷумла хариди таҷҳизот, 1 миллион доллар барои омода кардани ҷомеа барои мубориза ба зидди беморӣ, 3 миллион доллар барои расонидани ёрии муваққатӣ ба хонаводаҳои камбизоат ва 1 миллион доллари боқӣ барои иҷро ва арзёбии барнома харҷ хоҳанд шуд. хабаргузории авеста гузориши аксия аз кӯчаҳои душанбе нашр кард, ки дида мешавад аксарияти кӯл ниқоб пӯшиданд ва зимни навбатпоyӣ масофаро риоя мекунанд. ҳамчунин аксҳо кӯчаҳои пойтахтро нимааҳолӣ нишон медиҳанд. дафтари матбуотии раисҷумҳурии тоҷикистон амри эмомалӣ раҳмонро нашр кард, ки дар он гуфта мешавад аз ҳисоби маблағҳои фонди захиравии президенти ҷумҳурии тоҷикистон барои пардохти иловапулӣ дар ҳаҷми як маоши вазифавӣ ба кормандони соҳаи тандурустӣ 12 миллиону 416 ҳазору 250 сомонӣ ҷудо карда шавад. ҳамчунин раҳмон маоши якмоҳаи худро ба суратҳисоби махсус, ки барои маблағгузории чорабиниҳои пешгирӣ ва мубориза бо пандемияи covid-19 кушода шудааст, гузаронидааст. азия плюс хабар дод, ки ҳавопаймои ширкати Сомонеир субҳи 1 май аз фурудгоҳи Душанбе ба самти шаҳри Франкфурти Олмон парвоз кард. дар парвози бозгашт шаҳрвандони дар Олмон бо сабабҳои гуногун дар мондаи Тоҷикистон ва 27 дастгоҳи нафасдиҳии сунъӣ ва 95 навъи маводи тиббӣ ки ширкати Сифат Фарма аз Аврупо харидорӣ кард ба Тоҷикистон оварда мешаванд. ахбор иттилоъ дод, ду роҳбари баландпояи вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон, муовини вазири дохила генерал-майёр Саидзода Маҳмадсаид Борон ва сардори раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар нақлиёт генерал-майёр Қунғуродзода Фотеҳ Қулмурод бо аломатҳои илтиҳоби шуш дар беморхонаи бемориҳои сироятии шаҳри Душанбе воқеъ дар маҳаллаи Зарафшон бистарӣ карда шуданд. радиои озодӣ навишт, 16 созмону шахсияти алоҳида ба намояндагӣ аз ҷомеаи шаҳрвандии Тоҷикистон дар остонаи сафари ҳайати Созмони ҷаҳонии тандурустӣ аз ин ниҳод талаб кард, ки ба чанд масъалаи муҳим рӯшанӣ андозад ва посухи чанд суоли муҳимро аз вазорати тандурустӣ пурсад. паём навори 4-сониягиеро нашр кард, ки дар он дида мешавад, ки дар як ҳуҷраи беморхона 2 ҷасади кафанпеч дар 2 катти хоб гузошта шуданд. дар байн тахтаи мурдашӯӣ қарор дорад. ҳамчунин назди тахтаи мурдашӯӣ сатили об истода, фарш ҳам тар ҳаст ва фаҳмида мешавад, ки мурдаҳоро тоза шуста кафан карданд. гуфта мешавад навор дар Истарафшан сабт шудааст. азия плюс иттилоъ дод, ки намояндагони Созмони ҷаҳонии беҳдошт бо ҳавопаймои Сомонеир аз Франкфурт парвоз карданд ва субҳи 2 май ба Тоҷикистон мерасанд. бекорем овардамон амиҷа як ҷангал барои хурдани ҷои хоб овардан амиҷа моро мондан кор кардистем. имконият агар бошад чорам набубинем, ахтон бубинем ва чӣ метавон як ҷангала ҳеҷ ҷорамо намебинем. не свет дорем, не ягон мисол хурдани гарм дорем, не ҳама намиҷа мардум барои шиками сер фақат барои ҷои хобмон нами корорамо кардистем дар нами ҷангал. фақат мо аз шумо хоҳиш мекунем, ки
ҳукумат чизе ки набоша моро як чорамона дида буброяд. имконият боша чорамона бинан ки авҳолмон баъд рӯз авҳолмон баъд шидист. В лесу живут, людям нечего хавать. Где вы? Нет, неужели среди нас, бля, мардак нестан, брамбган, бля, ай казна брор, будто яксим дусом, хал, гшна, ебачал, гшна. Так не пойдет. Я уже не могу, блядь, неужели нету людей, неужели мужчин? Это не на уровне, брат, бизнесмены тоже не смогут помочь. Занако да азобан, брат, духтару да азобан, ладно, хер с ним, мардаку, духтару да азобан, занако гудагдо. Неужели нету, блядь, среди, блядь, таджик, сука, мужчина, блядь, который, сука, блядь, достань 5 лямов, дай людям, голодают они, дай! радиои паём. дар фазои сиёсат садои ҷадид. радиои паём. илм, фарҳанг, навид. радиои паём. машварат, баҳс, гуфтушунид. дар тамоми дунё рӯи расонаи интернетии радиопаём.нет